Мо тоҷикҳо агар бихоҳем як каса ноз битем, намегем қурбонат барам, садқат бишам. Мо мегем ома мембарам дар ту. Светошон яхилан, правильно? Я чама мегирам, мезанам, дим шама гири, биҷа. Нигоҳ кун. Илтимос, агар маро дӯст дорӣ, барои хушбахтии ман ҳеҷ кор накун. Шаҳдараҳай, як соат пас мия, тӯи маҳай. Э бача, ку бихе даҳанат гизҳои шунавидига бичапа. Абдурозиқ занг гирифт. Чӣ кор мекунем худмо? Бачаачаам? Биё хуб боша, имрӯз мерем ягон дашти кишод. Ман тура се корча мезанам, ту мана се корча халос мешем ҳами дунё. Салом алейкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба саҳифаи мо. Дӯстони азизи ман, хеле шодем, ки бисёр занҳо таваҷҷӯҳ ба ширкати Атоми доред, бисёр мепурсем ва хеле хурсандем, ки именно сетевико шумо кори моро интихоб кардистед. Ҳар нафар сетевикое ки мисол мехоҳед қатъи мо ҳамкорӣ кардан, метавонед бинависед. Дар ин кор мо шуморо ёрдам мекунем, то ойлика шуморо мо мебурорем дар муддати кӯтоҳ. Дар ширкати Атомӣ чӣ хел осон ба ойлик буромадан? Барое ки дар ширкати Атомӣ шумо расход намекунед. Дар ширкати Атомӣ шумо фақат тавсия метиҳед. Мисол, шумо дилхоҳ чиза харидорӣ кардед, ба наздиконатон тавсия метиҳед. Мегӯям, манам хеле айна, манам хеле собун ва ё ки харидорӣ кардам, бонусҳо ба шумо гузашта маош мешавад. Дар муддати кӯтоҳ шумо ҳам звания ода меброед, ҳам ойлики нағз кор мекунед. Лекин расходтон камай беҳад. Ҳамагӣ дар 6 моҳ якум бор дар 200 сомон харид мекунӣ. Уже дуюм, сеюм бор фақат метавонӣ як щёткаи 20 сомона харӣ, як собуна, як айна, чизе ки дар зиндагӣ барои шумо дар кор аст, ҳамонро мехоҳӣ мехарӣ, тамом, дигар ягон кори дигар кардан дар кор нест. Барои ҳамин дар ширкати Атомӣ ҳама вақт занҳои хонашина хеле хуб пазироӣ мекунанд. Ба рақамҳои мо бинависед, оиди кор ман ба шумо бриллиантовый мастер ширкати Атомӣ пурра мефаҳмонам. А бача, сабр кӯз меёрад, намебинӣ тоқа кор кардеста? Э бача, гиҷора нигоҳ кардеста? Дасто шикастагия тура. Э бача, иҷа кӯча, иҷа рафтор, кирдор, муомила ва забони хуб дошта бошӣ. Ин мускулои ту ёрдам намекунад дар иҷа. Додарҷон, ҳамшуна ту моро ҳисоб кун. Э бача, гапо ҳаму гапо. Мускуло дар иҷа ёрдам намекунад, бозира ёд бигир. I love you my baby, дакирта чай атлас мезеби, ай ҳама да базеби, вақте механде хушругит мешам ба ҷо, ай ишқи та дига нест наҷот. I love you my honey. Зур ку? Ҳамин духтар да маъқул бошӣ, качокит ёрдам намекунад. Фаҳмидӣ? Забон ёрдам мекунад. Сухани хуб, меҳру муҳаббат, ишқи пок. Фаҳмидӣ мара? Бардарҷон Назар, ман тренер. Ягон савол боша, муроҷиат кунед. Мепӯшум костюм ру галстук, қади кроссовки, ман наметарсам аз ҷои торик, барои ки Бардор, бардор, бардор. Иҷа дар рафтору кирдор, ишқу муҳаббат ёрдам намекунад. Иҷа дар ҳамин мускулот ёрдам мекунад. Бардор. Зиндагиро дӯст медорем, вақти дорему надорем. Бачаҳои безан, нома шуморо намедонам, амма бурафтам Америка. Дар Америкам хеле ҷок шуд, ки шумо чиста метавонед мошинтон қатӣ биёед, а мошин нафуромада 89 долларанда қонунан занг гиред, имзо монед, бурвед, тамом. Ту метавонед дар 89 доллар папути просто занг гирӣ, а мошин нафуромада, дигар дар куҷое хеле? 89 доллар 974 сомон мешавад. Ну, грубо говоря, агар қалин 50 000 бошад, тақсими 974 сомон. Ман 51 та зан метавонам гирам. Хит карай 51 зан мегирам аз Америка. 51 та. 51 давлати рӯи дунё мегирам. My name is Mirwais and London is the capital of the Great Britain. Let's go. Хона қати ман набуд. Ман гуфтам ки ҷонон дар хонаи лавай. Ман нагуфтам ҷонони лав дар хонаи лавай. Блад, чӣ ба шумо хелем бародарои ман? Ту мана прикол кардӣ оздаҷа? Да эфир ози як кас медурояд ку ҳам. Дӯсту душмани ман ҳамҷа тура тамошо, масалан тамошо шиштагиам тура тамошо дорам, ту мара да, одаме ки дар бари туям. Ту қати ман и прикол нест, ай гуфт ҷонон да ки ҷой, ман гуфтам ҷонон дар хонаи лава, и ягон гапи безеб нест. Хонаи лава ки ҷой, хайна допустим. Допустим ту ҳам тари гуфт. Эй, и шав яке гишна шидин мефуратун ягон чиза ки ба мазак бихӯрен, не ки дер шид. Ҳеҷ гап не. Мегирӣ соата 8 саҳар мекунӣ, инам хеле утренний рассвет мемонӣ хитонда, желудка худаш хит намекуна. Баъд мехӯрин ба ҳазор тофтов набрӯя. Мариям, пага зодрӯзтай. Чӣ мехоҳӣ падаркат кунам дар рӯзи зодрӯзат? Ҳами як падаркае кунем ки ҳами динаму оби чашмон биреза. Тамом, пага ждать ки тамом. Мариям, зодрӯзат муборак. Ин ҳамон падаркае мехостагӣ. Ва, раҳмат ҷон, иқа калонай. Дидӣ, дар падаркаи кардагим оби чашмот рехт. Мана молодец ту, молодец. Вақте ки ман гадо будам, тавба кардам худо, ман ҳози гадо нестам. Не ки ман ягон бор сум нагирифтам. Аки илтимос мана 100 сум қарз те. Э брат, 10 сум метим та дар камера маро тагӯя бор. Биё. Э брат, ту чо кардӣ? Арӯсам шу кардастай барош раб хун. Э брат, ӯ гуноҳе ки ту кардӣ ку, гуноҳе нест, рафтем брат Юсуфҷон. МС Юсуфҷон. Э, поступка неправильно нашуд, поступка бидонӣ ман чӣ гуфтанӣ? Нашуд гуфтанӣ ту, ман медонӣ чӣ гуфтанӣ? Нашуд гуфтанӣ ту ки дар гуфтанӣ ман медонӣ ман чӣ гуфтанӣ? Нашуд гуфтанӣ ту ки дар гуфтанӣ ман, дар гуфтанӣ ту ман медонӣ чӣ гуфтанӣ? Гуфтанӣ ту ки дар гуфтанӣ ман, ки дар гуфтанӣ ту, ки дар гуфтанӣ ман, ки дар гуфтанӣ ту, ки медонӣ ман чӣ гуфтанӣ? Чӣ гуфтанӣ? Ай хотирам буро ман уже давай короче. Аво, аярам интернет таби банам ёло ку. Кай меним банам ёло аво ҷон. Мемрам бано 50,000 долларам рӯй ки мемрам аво банам худо як телефон бихарам, ама бачаҳо телефон дора банам худо як телефон парчасма бахело рӯем кам як телефон бихарам банам худо намбаракам хак қасумам рӯй ки бирам телефон бихарам. Баъд ман қарздор тарӯй менам банам ёло. Калум мешам чӣ мерам. Якм байтрас сум рӯй менам Россия мерам калум мешам. Вала авоҷон. Авоҷон мемрам банам худо. Спасибо за просмотр и дальше ба тоҷикӣ мегӯем подписаться кунед, занҷироқа биҷиқену нарчилика бардорем. 361 волта райдер ванилем падарка дар дуруни торта. Басои бузбала баробари гӯш кардани раб наҷум ба кала адреналин дар мағзи сарам баробари задани бигма.